ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали ютуби Саудо ТЖ, мардуми ютуб, нафароне ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 29 декабри соли 2025 сол навори мошинои арзон. бовар кунед дӯстон, бениҳоят мошинҳои арзон равон кардан ки маъқултон мешавад. иншоалло беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, чизе ки барои реклама дорен, чизе ки барои фурӯш дорен, дар WhatsApp мо ахираш 9997 метавонед муроҷиат бикунед. ирӯза наворда ҳастай ваз 2109 ваз 2107 Toyota Camry 42000 сомона, Mercedes Benz E-Class, Nexi 13500 сомона, Sidani фурӯшӣ, Camry фурӯшӣ, караванои фурӯшӣ, Astraji караванои фурӯшӣ ва дигар маркаи мошино пешниҳодтон мешавад. Дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. Биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. Маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. нафароне ки дар Москваский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасона бошад. бародарои муҳтарам, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ равонкардагӣ. равон кардан ваз 2109 солои 1994 10000 сомон нархш. мошин дар ноҳияи Калхозобод қарор дорад. 94 сол 10000. фақат бензин, моторш 1.6 коробкаш механика. рақамҳои дастии ахираш 35 WhatsApp 91 51 дам метавонед муроҷиат бикунед. 09 10000 сомон. мошин танҳо техпаспорт дорад. расход камтара дорад. замоки багаж нестай, троси капоти пеш нестай, датчик кор намекунад. 11000 да харидм мега, 2000 расход кардам, 10000 да мефурӯшимаш. обши 13000 галдегай, сум дар корай, 10000 савдош мекунад. одамое ки эҳтиёҷ ба мошини арзон дорен, ина марҳамат дӯстон, занг бизанед. кам тарак расход мекунед, неки мошинчара ҳай карда мегардем бачаҳо. бародарои муҳтарам, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. ваз 2107 солои 2000 равон кардан ки нархи 6000 сомонӣ. ана нарх, мана нарх бачаи азиз. солош 2000, 6000 сомон, моторш 03, коробкаш механика, коробка 5 скорса мега. бензини газай, ҳуҷҷатто тамом шудагай, утилизатсия надора, пробегаш 46000 зиёдтаракай. 46000 километр зиёд, хеле 450000, 100000, 150000 не, 46000 пробег бачако. ина дӯстон, солош 2000, мошин кам ҳай кардагӣ. нафароне ки эҳтиёҷ ба мошини арзон дорен, занг бизанед, аз номи канали мо Саудо ТЖ салом расонед. ин мошин дар ҳисорай бачако. шахсиятое ки 07 арзон састани нахаду кофтесен, ина марҳамат қабулош бикунед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузуфи Sedan. нафароне ки Sedan-и састани сос кофтесен, солош 95, мошин дар Душанбе, 33500 сум нархш. моторш 1.6, коробкаш механика, бензин плюс газ. рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо. номера мошин аз чо симат кардагӣ, номерои транзит дар ҳолати беҳтарин, ҳуҷҷат утилизатсия дора, краска полировка нав кардагӣ, ягон камбуд нест, мотор созай, маста намехӯрад, дуд намекунад,
газ бензин кор мекунад. хуб 4 та чашка тоза, варид пусидагӣ надорад, 4 баллони нав, салон тозаҳак, чихолои 1000 сума мега нав, монитор Android, задни камера дора, 33500, сидани састани беҳтарин. Ина дӯстон занг занед. дӯстон мегзарем ба чорумин астраҷии фурӯшӣ. шахсиятое ки астраҷии сидан хоҳиш карден, марҳамат бигиренаш. астраҷи сидан солаш 99, ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ. 99 сол 38000 сомон сидан дӯстон. бензини газай, объёмаш 1.8, кашиши зур, мотораш 1.8-16 мега дӯстон азиз. хадавои 90%, баллоно 80%, мошин нарӯшка камтар кор дора. хуб ойнаҳош 4 та электропакета, ҳуҷҷат надора, як техосмотри холӣ дора. нахаду мегарди мошин хоб буд мега кам гаштагиай. хуб кам гаштагиай мега. газаш кор фармондагӣ нестай. бензин қатъӣ мегарда 38000. ина дӯстон занг захатон далши маълумотша бигирем бачаҳои азиз. лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен. панҷумин Вектра беи фурӯшӣ. дути солаш 97 дар айни қарор дорад, ноҳияи айни. 17000 сомон. ина марҳамат дӯстон, одамое ки эҳтиёҷ ба дути дорен. 17000, 97 сол, бензини газай. мотораш боша 1.6, коробка боша механика. рақамҳои ватсап ахираш 61 да муроҷиат карда метавонед. мошин техосмотриш тамом шудагиай. утилизатсия дора, дига ҳама ҷош созай. мошинда хеле хушрӯ нигоҳ кардагиян. состоянии соз беҳтарин ҳолат. савдо мекунад 32 та, бо худо хоҳад муомила ҳам мекунад. нафарое ки эҳтиёҷ ба дути арзон дорен, ин амира тавсиятон метавонем бигирен. худо хоҳад муомилатон мекунад. аз номи канали Савдо ТЖ ба дили пур метавонен муроҷиат бикунед. тарафи дасти чапа нигоҳ кунем бачакое ки тамошо карден, хушоб аҳволтон. ҳамин лайкҳоро нигоҳ кунед, намонден. ҳамин лайкҳото намонен, иншоалло беҳтарин кор мешавад. ва дӯстон мегзарем ба шашумин Мерседеси фурӯшӣ. шахсиятое ки Мерседес Бенз Е-класси состоянии соз кофтесен, ина марҳамат қабулш кунед. солаш 98, дар Душанбе 52000 нархаш. бензини газ, мотораш DV1, коробка механика. дар ҳолати беҳтарин қарор дора. мотор, коробка, кузов 100% мега. задагӣ, пусидагӣ надора. ира ман намегум, соҳиб мулк мега. 4 баллони нав, комплектатсия элеганс мега. монитор, задни камера, видеорегистратор дора. краска тоза, ҳолати мотор соз. 52000 нарх, муомила карда мешавад. занг бизанед. аз номи канали Савдо ТЖ чахчах карда бигирем бачаҳои азиз. ҳамин Савдо ТЖ дӯстон фақат навор мекунад. чизе ки қабул мекунем, пешниҳоди шумо, пешниҳоди харидорӣ мекунем. ӯ тараф кори шумову кори савдогар. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин Некси фурӯшӣ 13500 сомона. ма дар бораш нақл мекунам, шумо гӯш кунед, баъд занг бизанед. Некси Daewoo солаш 95, дар Душанбе қарор дора. 13500 сум нарх дора. ветереко часпондагӣ, хуб защита дар часпондагӣ, краска тоза, хафош пеш, ҳамаш хулоса ветерек дора ва дигар чизоша часпондагӣ сон. диска баллонои фасон хушрӯ, қисми мотор соз. 13500, газ бензин, моториш 1.6, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дора. мотор, коробка, хадавои 100 мега. баллоно 70%, мотори Opel. утилизатсия дора, ҳуҷҷатош тамом шудагиай. срочна 13500 сум нархаш, муомилашам мекунан. фақат метавонен занг занед ки аз номи канали Савдо ТЖ салом расонем бачаҳо. мошинаро вақте ки равон мекунед, адресаша пурра равон кунед. мошина суратоша, видеоша рӯй кунед. баъдан мегзарем ба ҳаштумин Кемри фурӯшӣ 42000 сомона. Кемри Toyota 2004 сол, соли барориш. мошин дар Душанбе 42000 сомон нарх. бензини газ, мотор DV4, коробка автомат. мотор, коробка 100%, документ то моҳи
майя ҳастаи утилизатсия дора. мошин дар 102 микрорайон алиш намешава. камбуди қариб ки надора, бисёр арзон намешава. 42 та Camry фурӯшӣ марҳамат ин дӯстон занг занен, маслиҳат карда бигиренаш. худо хоҳад навори пагоҳина навори хонаҳо мешава иншоалло. дӯстон азиз, кадометон бо хонахар ҳастен гузарен тамошо кунед. ами общи видеои Саудо Теҷера дароен тамошо кунед. хона мошин навор мекунем. хай маъқултон боша агар далши наворора тамошо кардан бигирем бачаҳои азиз. дӯстон мегзарем ба нуҳумин астраҷии фурӯшӣ. шахсиятое ки астраҷи каравани састаяни соз кофтесен марҳамат дӯстон ина. қадду қомати хушрӯ мордаи фасон зур 98 сол соли барориш дар Душанбе қарор дорад. мошинои Душанбе дӯстон азиз хадаматшон кам ҷазил мешавад. хохай камера бисёрш камера задаги бача. Душанбеда қарор дорад. 60000 сомон нағд дорад. бензини холияй, моториш 1.6 коробкаш механикай. срочно ай сабаби сафар ба хуруҷа доштанмон мошинчара савдо мекунем, ай даст метем. И краскаҳо хадавои дӯстон азиз. астраҷи каравану дӯстон мақсади мошино хеле дағалам шава, сагҷонан бечоруда. агар ки моториш простой набоша, хай бо далши занг зад пурсонишен кунам моториш хелай. далши маълумоти пурраша бигирен. ҳуҷҷат утил чанд қад дора надора, печкаш кондитсионер чӣ хелай, чанд қад ҳуҷҷат монд, чанд қад утилизатсия дора надора, ҳамаша пурсен. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra дар кузуфи караван. нафарое ки каравани простои састаяни сози солои навтари нархи арзонтар кофтесен марҳамат. ина дӯстон краска тоза якум, бензини холи дуюм, моториш 1.6 сеюм, коробкаш механика чорум. телефон ахириш 3379 да занг бизанед. ассалому алайкум подписчикои Саудо Теҷе. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. савдо дар болои капот. мошин дар Душанбе 29500 савдо мешава бо. яна дӯстон азиз занг бизанен, чахчах карда бигиренш. ирӯза навор дӯстон ба 10 дона мошин ҷамъбаст шид. мошино тамом шид. далши барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе дорен, дар WhatsApp метавонен муроҷиат бикунен. дар якчанд YouTube каналҳо, дар TikTok, Instagram, Telegram реклама карда фурӯшта мегзорем.